Салом. Чӣ қа занг мезанӣ, ту безор мекунӣ одама? Мемонӣ, кор кунем ё не? Чиба ба зангҳои ман ҷавоб наметӣ? Ман монда шудам аз зангзаниям. Барои ман як бор вақт ҷудо кардӣ? Рост мегӣ, ман барои ту вақт ҷудо намекунам. Ман тура аҳамият наметиҳам. Охи ман кор мекунам, ман 24 соат кор кати бандам охи. Гӯш кун, Бадриддин, кору дай ма да болое. Дугонаҳои мая бин, пареношон куҷое наебараншона, ҳар ҷо мебаранд. Си як бор мая як ҷо бурдӣ? Дугона? Ман ранги як хеле нав паренои дугонат падарам сумдор нестай, ки айшо чон бихӯрам, бигардам. Ман қурбони инаи дасто бишам, ки ба наи дасто азоб мекашаму меҳнат мекунаму, яки муҳтоҷ як нафари дига намешам. Гӯш кун, модаме ки пул надорӣ, барои чӣ дӯст медорӣ, барои чӣ ошиқ мешӣ? Да ма одаме ки сум надорад, дар ҳаёт дар кор нест. Ма ишқ дай сарат монам, ма ишқ дай сарат монам.